нафароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва ба шумо духтури дандон лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. барои сафед кардани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, барои дандонро пломба мондан, ба ин рақамҳо дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. бародарони тоҷики мо дар хизмати шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей. тамошобинони азиз, оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ суҳбат мекунам. видеода лайк мондана фаромӯш накунед. бисёри тамошобинони канали ма ҳамарӯза як савола пешниҳод мекунанд ки оё рост аст айни ҳол даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагиай, ё ки меган оё рост аст дар фурудгоҳҳо аблава карда шаҳрвандоро ба хизмат равон кардесиянд. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ омадагӣ ҳаст ки дар як сол 2 маротиба даъваткунӣ ба хизмат мешавад, яъне ки призифи баҳорӣ ва тирамоҳӣ. призифи баҳорӣ аз 1 апрел то 27 май мебошад ва тирамоҳиш боша аз 1 октябр то 27 ноябр дар бар мегирад. мақсади гап ки айни ҳол моҳи август ягон хе даъваткунӣ ба хизмат нест. агар даъват ба комиссариятҳои ҳарбирам шаҳрвандора ки кунанд, ин маънои ба хизмат роӣ кардана надорад. маънои ура дорад ки ба қайдшон мегиранд ки оё ягон асос доранд барои ба хизмат рафтан ё ки барои аз хизмат озод шидан ва баъдан айни даъваткунӣ ба хизмат кишид ба номшон повиска равон мекунанд. тамом. ин чиза хуб ба назар бигиред. дар ягон ҷо аблаварам нестай, и гапо дурӯғ аямаш. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳамин ҷа як чиза қайд кардам мегзарам. узр касоеда ки агар ҳамин чиз нафора ва касое ки дастгирӣ мекунен, ҳазор раҳмати калон. чихеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтесай. ҳамин ҳар як нафаре ки тамошо кардесен, агар як донаи билет бихарен, билетҳомона мо тамом мекунем. касое ки мехоҳад билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанк да метавонен ки сумтона бупартоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад ва аксия дора ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. ба ҳамин хотир бахтона бисанҷен. максимална конкурс честна мегзара. шоҳҷоиза дора конкурси мо 3 та конверти 50000 рубла, 20 та конверти 10000 рубла ва 10 та конверти 5000 рубла. чектона метавонен ки дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp роӣ кунен қатъи номтон ва мо ҷошда ба шумо билетона равон мекунем. моро дастгирӣ кунен, ай шумо бениҳоят миннатдор мешем. нурова нависонда: салом алейкум бародари меҳрубон, як савол аз шумо. фарзандро ҳамроҳи модар бурдан ба РФ лозим мешавад ки регистратсия кунем? бале, агар кӯдаки майдарам бошад, бояд ҳатман регистратсияш кунем. мустафо нависонда: салом алейкум ака, илтимос ҳами саволи мада ҷавоб диҳен. агар штраф кунанд, штрафа биспорӣ, барои тоҷикистон рафтан ягон бадил надора? депортатсия дар назар дошта бошӣ? не, намекунам бародар. 2103 нависонда: беҳаму кастуму брюкам созайта, мардум бахилай, зинда бош додари апа. ҳазор раҳмати калон барои фикри хитона баён кардан. ҳар касе ки фикри бад баён мекуна, бовар кунед, ма абсолютно ҳамро аҳамият наметиҳам, гӯё ки вуҷуд надора ҳамон одаме ки қабеҳ гап менависа ё ки дашном мекуна, ҳаволаш ба худо. маъруф Тиҷей нависонда: салом алейкум бародари азиз, дар ҷумҳурии тоҷикистон никоҳ байни духтари хола ва бачаи тағоӣ мумкин ҳаст ё ки не? ҳамира мефаҳмондӣ. қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар кодекси оила муқаррар кардагӣ ҳаст ки никоҳ байни хешовандони наздик қатъиян манъ мебошад. қосимов нависонда: шеъри нар дар забону ҷону мо адабӣ гап задем, забони рӯдакиву мирзора вайрон кардем. тоҷикӣ забон дорем ки тоҷи сари ҳамаи забонҳост. шеъри нар чӣ хеле гап мезанӣ, гап зан, мо забони хитам мефаҳмем. касера адабӣ мефора, шиму костюм тамошо накун. адабӣ ба чӣ хотир ма дар барномаҳом гап намезанам ки баъзе нафарҳо ҳастанд ки намефаҳманд мақсад ҳамун ҷумлаҳое ки дар китобу дар кодексҳо нависондагиай, боварӣ дорам ки 95%ш маъноша намефаҳманд. ба ҳамин хотир ма ба лаҳҷаи кӯчагӣ озод гап мезанам ки осонфаҳм боша ба шумо. сабр нависондай: ассалому алейкум бародар, илтимос ҷавоб тен, бисёр зарурай. мехоҳам Россия бирам, як умра запрет задиям, ному насаб иваз кардагим. агар бирам чӣ мешида бошад? айни ҳол касое ки ному насаб иваз карда ба Федератсияи Россия сафар мекунанд, агар ки дастгиршон кунанд, метавонанд ки 400 000 рубл боз ҷаримашон кунанд ва ҳамин номи дигаришонам запрети як умра бимонанд. Муъминов нависонда: салом алейкум акай Сорбон, ман дар Москва қарор дорам. Регистратсиям тамом мешавад. Мегӯянд ки продлит накунӣ мешавад. Ростай? Не, рост нестай. Бояд ки ҳатман
продлитиш кунӣ. касе ки регистратсияш тамом шиданияй 1-2 ҳафта пешакӣ боз муроҷиат кунем барои продлит карданаш. аҳмадов нависондаст: салом ака, ман 3 штраф дорум, супоридамшон, тоҷикистон равум, чо мекунад? касое ки штрафотона супоридагиен въезди шуморо маҳкам намекунад. ғафоров нависондаст: салом алейкум акаҷон, ҳамин саволи мада ҷавоб медоден. ман ни совершалетни будум, россия омадум, документ накардан, хона равум, запрет въезд намекунанд. агар ки регистратсия доштагӣ бошӣ, не запрет на въезд намекунанд, чунки дар федератсияи россия чи кӯдак чи одами калон ҳатмие ки регистратсия бояд дошта бошад. вале агар там регистратсиярам доштагӣ набошӣ, дар вақти омадан дар фурудгоҳ аз ту талаб кунанд дар таможни проверка боша, метавонанд ки запрет на въезд кунанд. не ки 95% вақтҳое мешавад ки рейд нестай проверка намекунанд. имран суфиев нависонда: ин саволҳои ира ҳама медонанд, иқа бесаводанд одамо. хеле гап нагӯ ҳастанд нафарое ки маълумот надоранд оиди ҳамин чизо, ба ҳамин хотир савол пешниҳод мекунанд ки мо ҷавоб бигардонем. хай у қадар ки ту басавод бошӣ, як канали дига бикушо, мардум да хизмат кӣ. рустам иззатуллоев нависонда: салом алейкум ака, дар россия праваи тоҷикистон гирифта мешавад? намешавад то дар тоҷикистон набошӣ. агар беха нависонда: салом акаи сорбон, ман ягон документ накардам, мигратсионкам работа кардагие, 6 моҳ местим мерам дар аэропорт, ягон проблема мекунанд? бале, метавонанд ки тира аэропорт норафта проблема кунанд. ҳастай дар роҳҳо, дар метроҳо истодагиян даъватат мекунанд ки ҳуҷҷат нишон бите, то ҳеҷ чизе надорӣ ки нишоншон битӣ. мегиранд мебаранд спецприём дар маҳкамат мекунанд, 1 моҳ ё ки баъдан депортатсият мекунанд. ба ҳамин хотир касое ки мигратсиони картаи работа дорен, ҳам регистратсия бояд дошта бошен ва ҳам патент дошта бошен. ин фарқ надорад ки шумо дар ягон ҷо кор мекунед ё ки не, ту работа нависондагӣ бояд ки патент дошта бошӣ. барои кор накардан, просто гаштан омадагӣ бошӣ, ту метавонӣ дар уҷа гости бинависонӣ бести 3 моҳ. ба ҳамин хотир ҳамин чизоро хуб ба назар бигиред. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.